Салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародаро, салому алайкум ба подписчикои канали Таҷи хариду фурӯш. Хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза 16 та мошинҳои беҳтарини фурӯшии видеонавора ки то охир тамошо кардед, аммо лайк як биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, чунки аз ин пас иншоалло беҳтарин наворҳо мешавад дар ин канал. Худо нигаҳбонтон бошад. Курси имрӯза дар рӯи экран бародаро хитон бинед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видео имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ. Nissan Serena, соли баромадаш 1995 сол, сӯзишвориш бензини холия бародаро, кузов караванай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. Ба караван бо алиш карда мешавад. Болояш мақсад сум. Нархша 35000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. Касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. Дуюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata, соли баромадаш 2012 сол, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем мотор 2 бародаро, коробка передача автомат. Фавран мега фурӯхта мешавад. Вагони мошина бародаро дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳамаш созай, документ дорад. Мега фақат ки беҳуда илтимос занг назанед. Касони харидори ҳамон одамо занг зананд, бо савдо карда мешавад. 112000 сомонӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 112000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. Касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро нашод, документ нашод, хадавои дигар чизош ҳамин соҳиби мошин худаш мерасонад. Марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародарои азиз. Сеюм мошини фурӯшӣ. Ина бародаро грузовой боркаш, соли баромадаш 2012 солай, ҳамаи чиз состояниш созай, фақат мега мошина ҳай мекунӣ, тамом, ягон камбудӣ надорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, Бохтар. рақамҳо дар рӯи экран 0357. нархша 220000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экранай марҳамат занг занед. бештар маълумотро соҳиби ҳамаи фура худаш мерасонад. навай мега ягон камбудӣ надорад. мошинча мақсад ками боркаш навай мега ягон ҷош маибам нест, мега навай ягон камбудӣ надорад. марҳамат занг занед бародаро, савдо карда мешавад. Чорум мошини фурӯшӣ. ина бародаро грузовой Mercedes Benz, соли баромадаш 2000 солай, сӯзишвориш дизелниай. мошин қарор дорад дар шаҳри Кушониён, Бохтар. нархша 75000 сомонӣ мега ки мега харидори аниқ боша бо конкретна савдо мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бародаро, бо савдо карда мешавад. ба рақами 2068 марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz S-Class, соли баромадаш 2007 солай бародаро, кузов седанай, сӯзишвориш бензинай, объем мотораш 3.5, коробка передачи автоматай. бародаро мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, яъне Бохтар. мошин мега навай, ягон камбудӣ надорад. хайна хитон бинед бародаро дар сурат. нархша 245000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат бародаро занг занед. шашум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz S-Class, соли баромадаш 2002 солай бародаро, сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотораш 4.3, коробка передачи автоматай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. документ дорад. ҳама чизаш соза, ягон камбудӣ мега надорад. занг занад, бо савдо мешавад. нархша 100000 сомонӣ мега. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо ина бародаро хитон бинед. рӯни мошина ҳамна состояниш мега хуба, ягон ҷо задагӣ нестак. мошин нормалия мега. бо ба квартирарам алиш карда мешавад. мақсад касони харидори марҳамат занг занед ё алиш карданӣ бошед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry, соли баромадаш 2007 солай бародаро, сӯзишвориш бензинай,
кузов седан, объем мотор 2.4, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар Дубай Онтарио мега. растаможка каги нест. нархша 45000 сомонӣ мега. мега касоне ки харидори растаможкара худаш мена. мақсад мега соҳиби мошин мега ман растаможка наменам, касоне ки мехаранаш худшон растаможкаш мекунанд. ина касоне харидори мошинча навай. марҳамат занг занед, нархаш 45000 сомонӣ. растаможкаш касоне ки харидори худтон мегирӣ растаможка мекунем мошина. мошин хуб 2007 сол. ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J. соли баромадаш 1999 сол. сӯзишворӣ бародаро бензин газай. кузов караванай. объем моториш 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ яксола ҳуҷҷатош мақсад нав ҳамаш навай. мақсад мошин меган нағза, ягон камбудӣ надорад. нархша 38500 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро марҳамат занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин мерасонад. нуҳум мошини фурӯшӣ. BMW 5 бародаро. соли баромадаш 2001 солай. сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем мотораш 2.5, коробка передачи механикай. мошин хуба, ягон камбудӣ надорад. 10 моҳига ҳуҷҷат дорад. кондитсионерам кор мекунад. балонош навай мега. нархша 55000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. марҳамат касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумоай занг занед, бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F. соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензин газай. кузов седанай. объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошина 9 моҳ шудааст ҳуҷҷат задагӣ шуда. 3 моҳ пеш краскаш кардагиянд. мошин ягон камбудӣ надорад. 28000 сомониш меган. касони харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумои занг занед, бо савдо карда мешавад. 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi. соли баромадаш 1994 сол. сӯзишвориш бензин газ. кузов седан. объем моториш 1.6, коробка передачи механикай. мошин садай мега. нав мотор кардагия 4 балон навай. нархша 25000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. марҳамат занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо гуфтем. нархша 25000 сомонӣ мега бародаро. 12 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi. соли баромадаш 1995 сол. сӯзишвориш бензин газай. кузов седан. объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин хароши состояния мега. ҳуҷҷатош 8 моҳи дига мондагиай. нархша 21000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои бародаро бо савдо карда мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар қурғантепа. 21000 сомонӣ гуфтем. нархша бо савдо мешидааст. ина бародаро состоянии мошина худтон бинед. барои касони харидори мақсад занг занед, бо соҳиби мошин ҳамаи чизша худаш мефаҳмонад. марҳамат бародаро занг занед. 13 мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante. соли баромадаш 2007 солай бародаро. сӯзишвориш бензинай. кузов седанай. объем мотор 1.6, коробка передачи автоматай. мошин мега навай вагон фуровардагиай бародаро. нархша 70000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. гуфтем 2007 солай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. навай вагон фуровардагиай бародаро. нархша 70000 сомонӣ. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. ҳуҷҷатам доштааст ба фикри ма. занг занед худтон пурсон шавед бародаро. 14 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra бародаро. соли баромадаш 2000 солай. сӯзишвориши бензин газай. кузов седанай. объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин тозаи дар ҳолати хуб беҳтарин мега қарор дорад. фақат корхона рафтагиай. балонош навай. документ то 2021 ҳаст. гази евро 4 дорад бародаро. кондитсионерам кор мекуна. ягон камбудӣ нест мега. ягон камбудӣ надорад дар мотору дар мошин худаш. нархша 43000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани марҳамат занг занед бародаро.
ماشین ایدس نتیه. 15 ماشینی فروشی. اینا برادرها لکسوس 2006 سالای، سال برآمدش 2006 سالای، سوزشوارش بنزین خالیای، کузов سیدانای، объем мотор 2.5 коробка передач автомат. ماشین در حالت خوب قرار دارد. حجتاش تا 2021 برادر، نرخش 73000 سومانی میگه. ماشین قرار دارد در شهر باختر قرغانتپه. مرحمت کسانی خریدار رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید، بیشتر معلومات رو از صاحب ماشین پرسان شوید. ماشین خوبه میگه، یگون کمبودی ندارد. 16 ماشینی فروشی. BMW 5 سال برآمدش 2009 سالای، سوزشوارش بنزینای، кузов سیدان، объем мотор 4، коробка передачи автомат. срочно میگه فروخته میشد. نرخش مقصد این میگفتگی 118000 سومانی. 4 بالونش نوای، اهلیش هم میگه میشود. کسانی خریدار رقم ها در روی اکران مرحمت زنگ زنید، با سودا کرده میشه. این ماشین خودتون بینید برادر. ماشین قرار داره در شهر باختر قرغانتپه. نرخش 118000 سومون گفتیم. گفتگی همین صاحب ماشین. خیلی کسانی خریدار رقم‌های ماشین هم خوبن. کسانی خریدار مرحمت زنگ زنید، بیشتر معلومات رو صاحب ماشین خودش میرساند برادر عزیز. خدا نگهبانی همه شما.